Ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони канали Авто ТВ, ҳама каса тенҷаи хубен, худо соз бошен. Ирӯза навор бениҳоят хонаҳои арзон, заминҳои арзон арзон айлебой ҷо қабул кардем, тамошо кунем. Бениҳоят арзонам, ба хотири шумо наворш кардем, тамошошон кунем. Кадом хонаи маъқул мешавад, занг бизанем, бирем бихарем. Айлебой ҷои Тоҷикистон, мақсад заминам, хонаам, квартираам ҳамаша пешниҳод кардем. Бо диққат тамошо кунем, по-братски лайка бизанед, дар канали мо подписаться кунед. Ман бовар дорам, ягон хона замини арзон ай канали ма шумо меоед. Навори баъдна худо хоҳад мошино мешавад. Ирӯза хони хонаҳоя тамошо кунем, беҳтарин хонаҳо. Хулас бачаҳо, дар комментар нависен аз куҷо то чанд сума хона дар кор шумо дам, пешниҳод шумо мекунем дар навори баъдна. Вақте аз рӯи комментари шумо мо кор мекунем. Бачаҳо, ҳама каса лайкҳоро занен, качествора баланд карда монед, наворро тамошо, эълономо сар мекунем. Бачаҳо, мегзарем ба якум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ ҳастае, ки дар ноҳияи шаҳри Туз, кӯчаи Пологин меган, Полигон. Хона сехонага, 140 000 сомониш меган, бо савдош мекунанд. Дидестен, бениҳоят хона хонаи фасон. Ватсапшона занг занед, маслиҳат кунед. Баня дар дарунша меган, подвалам дора, камтар ҳавлӣ ҳам дора, свет обам дора, обаш дар берунай, мақсад соат қати мия. Дар наздикиш мактаб, масҷид, беморхона ҳамаш қарибиша ҳастай, 2 километр мақсад разница дора баъзешон, ака аком больницаҳошон да. 4 магазин, аптека, больница ҳамаш хулас наздикай, ҳуҷҷатошам 100%, бо камтар савдош мекунанд. Ҳозирашда 140 000 сомонӣ мегӯянд, ки бениҳоят арзонае, ки акада срочно сум дар кор шудига, ба ҳамин хотир чикор мекунанд, савдош карданд. Аз номи канали Савдо ТВ гап занем, бо худохоҳ ягон сум арзонтон мекунанд. Рақами +7 923 занг мезанем, маслиҳат мекунен. Ака Алиши вариантро гуфтагӣ нестам бачаҳо, ҳамин хел ба нарх 140 000 сомонӣ бо камтар муомилаи хубам дорад. Худотон бо занг задам, маслиҳат кард бигирем. Мегзарем ба дуюм эълони имрӯзамон. Якада мақсад хона дар кораи. Ассалому алайкум, мардуми хонафурӯш мега. Хонаи тайёр дар кор ма 180 000 сомонӣ дорум. Ай Душанбе боша ё ай тарафҳои Ҳисор боша, қариби шаҳр район боша мешава. Хоҳишмандум, касе дорад зангм занен, мегирам. Ҳамин рақамҳои +7 сета нӯҳда занг мезанен. Касоне ки хеле шанс кам ай шербача, 180 000 сомонӣ арзиши ҳамин қасунда хона дорен аз тарафҳои Душанбе, аз тарафҳои Ҳисор, ҳамин рақамҳои +7 999 ё ки ҳамин рақамҳои сета нол панҷоҳу панҷда занг бизанен, хонаи шуморо ҳамин ака мехара. Бачаҳо, марамат кортона ба охир расонем. Мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ ҳастае, ки дар шаҳри Душанбе, 4 комната, хонаҳо 3 ба 6 мега, 4 сотиқ замин масоҳат, нархша 300 000 сомонӣ меган дар шаҳри Душанбе. Хуб, свет ҳастай. Ватсапшон нол нол се нӯҳсаду сиву ҳафт дастӣ. Рӯбарӯи бозори Кушониён, Шодоб 1. Хонара 10 сол пеш сохтагиян, ҳамаи ҳуҷҷатош ҳастай. Мактаб қарибидай, масҷид 500 метр мақсад дури ҳамиқа разница дора, ӯ қад дурам нестай фикр мекунем. Ремонти хонара дидесен дар кадом состояние, дӯстон, сади накунен. Дар шаҳри Душанбе, рӯ ба рӯи бозори Кушониён, Шодоб 1. Марамат бачаҳо, занг бизанен, ҳамин хонара касоне ки харидор ҳастен бигирен. Хеле хонаҳои арзон, квартираҳои арзон, ин заминҳои арзон арзон навор мекунем фақат канали Савдо ТВ. Маъқул боша подписаться кунен, неки лайк маҷбуриям бачако, ҳама каса лайкҳоро бизанен, шитоби ҳамин наворо паҳн шавана, ҳамин аҳкомон ба зудӣ хонаҳошонро бифурӯшана, нафарое ки хона мекунанд омода бирасанд. Мегзарем ба чорум эълони имрӯза. Замини фурӯшӣ ҳастае, ки дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Ҳуснобод, 8 сотиқ замин, ҳуҷҷатош 100%, дар наздикиш масҷид, мактаб, стадион ҳастай. Замин замини ҳанвор, 4 кунҷа. Пожалуйста, касе мехара 125 000 сомонӣ мегӯянд, ки замин замини обӣ. Нигоҳ кунед, бениҳоят ҷои зур, 1,25 мегӯянд нархша. Ватсапшон +7 сетана, телефони дастӣ 907 Бо телефони дастӣ 933 занг мезанед, аз номи канали Савдо ТВ муроҷиат мекунед, худо хоҳад бо арзонтон мекунам. Як бор дига мегӯм: шаҳри Ҳисор, деҳаи Ҳуснобод, 8 сотих замин, ҳуҷҷатош 100%, бо камтар савдо ҳам мешавад. Бачаҳо, муроҷиат кунед худтон. Бо мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ ҳастанд, ки дар ноҳияи Восе, деҳаи Орҷиникез. Ин деҳара ба ҳамин номи Орҷиникез мешиносанд, бачаҳо. Бениҳоят хона, хонаи зуре, замонавӣ, евроремонт. Маълумотро гӯшед накун. 350 ҳазор сум, се комната, 8 сотих замин масоҳат. Рақамҳошон WhatsApp +7 992. Гирдаш маҳкам ва кухни, душавой дар дарунай мега. Хоб, хулас, маълумотҳои пурраша бо занг мезанен. Тамоми чизу чора қайд савдо мешавад. Хонаҳо 6 ба 3, дуташ, яктош 5 ба 3, кухни 5 ба 3, дар берунам ҳастай кухни, нонхона ҳастай, баня, навес ва ҳоҷатхона ҳастай. Евро ремонт кардагӣ. Касе мехара, ба мебелаш мефурӯшемша, алишам мекунанд ба хона дар шаҳри Душанбе. Касоне ки дар тарафҳои Душанбе хона дорен, якада мақсад занг занен, вариантотонро пешниҳод бикунен. Алишиам вариант дора, бачаҳо. Фақат беҳуда занг назанен, марҳамат, нашоти хона пирсен худтон. Мегзарем ба шашум будкачаи фурӯшӣ. Будкахаро ҳамҷа бошен, агар дастура бардорем. Будкаи фурӯшӣ барои тезтайёр ва ғайра. Мақсад, дар шаҳри Душанбе, нархаш 25 ҳазор сомонӣ, бо камтар арзоншам мекунанд. Рақамҳошон WhatsApp 919. Мега, ака, бугӯ, арендам дода мешава, илтимос кардан. Мақсад, дар онҷа свет, обам дора, алишам мешава, ба мошин мешава алиш. Мега, и тарафҳои наҳум километрда, хулас, қарор дорад. Ҳай, касе ки мақсад ҷои ходокунӣ, хеле шаурмапазӣ, хеле агар точкаҳои кани бошед, ҳам будкара метавонед чо кунем, бихаренда, дарши савдочатона пеш бурда мегирен. Ин нигоҳ кунед, ҳамаи чира дора, полный, 100% тайёракай. Просто мегирен, кранда меварзен, мебарен, дар ҷои лозимитон мемонен, ай пишти савдочатон мешем. Бачаҳо, аз номи канали Савдо ТВ маро муроҷиат кунед, бо камтарак арзон мешава, алишам мешава гуфтагиам. Бачако, хотири ҳамин меҳнатҳое ки мо мекунем, хонаҳое ки мековем, бовар кунед, 2-3 рӯз мо хона мекоем, ки арзонаша пешниҳоди мардум бикунем, да мардум корша буд кунам. Рақамҳо барои реклама кардан. Агар дар шумо замин, хонаҳо боша, агар роҳӣ кунед, мо да осон шава, шитоби мардум да чи пешниҳодшон бикунем. Лайкҳоро ҳама каса бизанед, дар канали ма подписаться кунед, поделиться кунед, аккаунт додо роҳӣ кунед канала, мақсад, тавсия битед, онҳоам худохоҳ соҳиби ҳамин хонаҳо мешаванд. Мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ ҳастанд, ки дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Меҳрбахш, 10 сотих замин, 10 хона дорад, 595 ҳазор сомонӣ, аз номи канали Савдо ТВ. Рақамҳоша мондем: телефони дастии 900 ёки WhatsApp 908. Дута об дора, мега, оғил, ошхона, таҳхона, дута баня дорад, дарахтҳои мевадиҳанда дорад, масҷид, духтурхона, мағозаҳо ҳамаш дар наздикиш. Аз ҷои таксиҳо 5 сомон то мақсад раҳа ҳастай, 100 метр раҳ, бо и тарафаш разница дорад. Ба квартира дар шаҳри Ваҳдат алиш мешавад, як ё дуэтажа боша. Мега, мақсад, положениеро мебинем, алишам мекунем. И хел ба нарх 595 ҳазор мега, метавонем ду оила зиндагӣ кунем. Бачаҳо, хонаҳо бениҳоят, мақсад, 10 хонаи, участкаам калоне, 10 сотих, ду оила ба ҳазур зиндагӣ мекунем. Аз номи канали мо гап зад, бо арзонтон мекунам. Ҳамин хонаи десен срочно савдо мешавад бо нархи 595 ҳазор сомонӣ. Алишӣ ҳастай, худотон бо дальше вариантотона пешниҳод бикунем. Фақат, бачако, конкретный харидоро занг занен. Мақсади мошинбозор нестай, ки рафта бихарен ай мошинбозори. Хона ҳай, месташ дар як ҷой. Касоне ки хеле хонаҳо дар кора, марҳамат, занг зад, худотон бо маслиҳат бикунем. Мегзарем ба ҳаштум замини фурӯшии арзонак. Замини фурӯшӣ ҳастае, ки 3 сотих замин, об, свет дорад, чор хонаро бетонаш рехтагӣ, тайёракай. Мақсад, уже и тарафша тайёр кардаган. Ноҳияи Муминобод, 3 сотих, деҳаи Чимтол, яъне ки қишлоқи Чимтол, нархаш 40 000 сомон. Ватсап шонда занг бизанен ё ки телефони дастӣ 3 8 33 79 11 занг зада маслиҳат кунед. Ҳамин замин касе маъқул боша. Марамат бигиренша. Просто ки айни ҳол замино ҳам гарани қиматан, ҳамеша хулас қабул кардем, пешниҳоди шумо карда мешавад. Алишера гуфтагӣ нестанд, хел ба нарх 40 000 сомонӣ барои чор хона, бетон рехтагӣ тайёрак ҳастад. Марамат занг зан, маслиҳат кунем. Мегзарем ба нӯҳум хонаи фурӯшии рӯза. Хонаи фурӯшӣ ҳастае, ки дар ноҳияи Ёвон, ҷамоати Ҳаёти Навда қарор дорад. 5 сотих замин, ду дар хона, временка рехтагӣ, мақсад булош бардошта пуштагӣ, 85 000 сум. Бо савдои хубам мекунанд, бо арзон хулас мешавад. Се рақам мондагӣ, телефони дастӣ, якташ ватсап +901, дутаига дасти сел. Занг зан, маслиҳат кунем, бачаҳо. Ду временка дора, 5 ба 3, боз фундаменти хонаҳо рехтагӣ, 9 ба 11 ба 9 рехтагӣ, боз документош ҳастай, навбунаҳан, мардум зиндагӣ доранд. Об дар бехи ҳами забор гузаштестай, ҳастай ҷои обдори хушрӯ, раҳи калон наздик ҳастай. Ҳама вақт маршрутҳо, таксиҳо мақсад дар пеши хона ҳастай, барои онам мераванд. Баромад занг, аз номи канали мо бо ягон сум худохоҳад арзонтон мекунанд. Ин тараф гирдвана маҳкам кардаги, бачако, ҷои зур хулас, бетон фундаменту рафтагӣ тайёра. Баромад занг, маслиҳат кунем. Мегзарем ба даҳум замини фурӯшӣ. Замини фурӯшӣ ҳастае, ки дар ноҳияи Данғара, деҳаи Шаҳбур мегӯянд. 8 сотих замин, нархша 48 000 сум мегӯянд, бо савдоошам мекунанд, муомилаи хуб хулас дорад. Ду телефон мондагӣ, 550 дастӣ, ватсап +977. Занг зад, аз номи канали бо арзонтон мекунанд. Свет дора, масофаи обуш 300 метр. Дӯстони азиз, ҳамин қар разница дора, 300 метр мерем, мақсад меорем ба ягон хара руба қади. Хуласи гап, мактабаш 1 километр, банисам 1 километр, мақсад раҳ разницаш дора. Бардори азиз, ҳамин замин десем фурӯхта мешавад бо нархи 48 000, бо камтар савдошам мекунанд, фақат аз номи канали мо бо арзонтон мекунанд. Дӯстони азиз, марамат азам маслиҳат кунед. Навор тамом мешавад. Ҳама каса лайкҳоро занен. Аввали наворда ватсап мондагем. Хона, замин, мошин, видео каворе ки мо рекламаш мекунем, фурӯшта мегузорем. Каналда, Тикток, Инстаграм ҳаракат кам фурӯхта метем. Хайр, худо.